салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, моделҳои новинка овардагиянд. Ина дар магазини Гулноза. Бинед чӣ қадр войкои фасон ҳозибо хушро нишон метам. Аз ино ҳамаш ранг ҳаст, расветка дора, борои оригинал. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, 118 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Бинед нархошон 450 сомонай, оригиналошай духтаро. Ирак материалш королевский велюрай. Мана иш боша бори новинка ҳозир ки надора духтаро. Барои авай метавонен биёен магазини Гулноза ёки дархост кунен. Доставкатон мекунад. Рақамош ҳаст дар рӯи экран. Духтарако, сар мекунем аз юбкоҳо, ҳа? Расветкаша нишонтен. Ина бинед Гулноза чӣ хек двойкои хушро овардай барои шумо духтаро. Мана 450 сомон. Размерош чӣ хеланд? Размеро ML тақрибан то 50 чандай? То 60 размер будай духтаро. Аз 44 то 60 размер. Духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. Ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиянд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд, мисол захмо ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чи дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. Лекин соҳиби маоши хуб мегарди. Шахсан инами хоҳарака ҳозир ман мепартом, бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. Ина бинед инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. Дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис ҳастай. Баъд я видеоро тамошо кардам ки оригинало бояд инам хели вай дошта боша, Александр Ванг дошта боша намхе этикетка. Ира бинед ино доранд. Ба ҳазур метавонен ки омада ай пеш бо хитон бинен, санҷен, баъдан харидорӣ кунен. Мана нархошон 450 сомон. Арзон мешава? Бо ягон сум арзон мешавад духтаро. Чанд таки гирен, скидкатон мекунанд. Мана хушрӯча. Ана баъд бо дигар рангошона нишон метем. Аз ваёшам бинен. Не ҳарфҳои АА. Иноям оригинал ана? Оригинал аё уже тамом шудагӣ. Размер мондагӣ нест? Ина брюкдорош духтаро идаф омадагӣ нест, аз и ҳамин як донаи дидонагӣ мондагӣ. Ай касе ки успед куна нависен хучон доставкатон мекунанд. Иша бинен чихе фасонча. Иноям нархошон намехелай? Нархош 450 сомонай. Ба хотир ки кам мондагӣ 400 метр. Ана духтаро аз ҳисобе ки кам мондагӣ 400 сомонӣ гирен. Беҳад фасонай материалошонда гап нест. Чӣ хеле гуфтум, бори оригинал духтаро. Марҳамат. Ана баъд бо ҳастаиҷада двойкои фасони бад. Аз и двойкоҳо мо навор доштем, ина бо омада. Иам мо ай? И Селена оригинал шай. Селена оригиналош омада. И нархш чандай? 450 сомон. Селена оригиналош. Мо метонем ки иша ҷудо ин намудо ҷудо намешдай. Я намуча видео карда будем. Пиҷакош ҷудо мешид. Хулоса 450 сомон. Материалашда гап нест. Материали хушрӯ. Ина расветкаошона бинен. Чӣ қадр расветкаҳои фасон доранд. Марҳамат, размерош стандартай ва я? Размер доштай духтаро. Ба ҳазур метавонен бо ай пеш омада пушен, касе ки имконияти омадан дора. Ана баъд анаи модели хушрӯ мехаранд. Ина бо расветка овардаги Гулноза метавонен ки дархост кунен, барое ки
اینا به حدی بد نغز گرفتستیان подписчико اینا нархошон чандан اینم 450 сомона 400 сомон 400 сомони ҳози акция рафтиста 400 сомони метиятуна 450 сомон кам набуд эра бинен сангчоошон сангои тоза хушрӯ марҳамат биёен бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза якм ряди магазинои шишагӣ магазини гулноза мана 118 магазин мешава ҷа биёем пирсен шумода мефаҳмонанд ва духтаро иша бинен чӣ хушрӯ ино киртаву ҳамхе пиҷак баринана ягон ҷо рафтанда ганда хушрӯай ай пеш нархшон ирам ҳамхе 450 ин амуда 350 шумода пешниҳод мекунам духтаро марҳамат иам вай дора размер дора ина духтаро инам размерош ҳастай бо ино медонен айпеш ҳам харангошон хушрӯай данавор қахшу наомадестай расветкош лекин аз пеш хушрӯан рангошон бо биёен бинен хитон ана баъдан навинкое ки ҳозир гуфтем дар бораш марҳамат ира бинен иқа хушрӯан ино фасон нархшон 450 сомонӣ диден тамошобино расветка дора ина айхтонам нишон тиен ина нигоҳ кунен як модел диден ду модел се ранга я се ранг нархшон 450 сомон размерош чӣ боша размерош XL DXL 3XL то 3XL размер дора ина бинен материалаш хушрӯчай марҳамат сангчошон оригинал омада аз пеш бо бинен духтарако беҳад фасонак ана ба тамошобино анаи Луи Виттонои оригинал бинен чихе хушрӯай бо материалои ино фасони бад будай нархшон 450 сомон арзон 450 сомон арзон намешава ҷои шитшай материали янамуд материали фасонае ки духтаро бохтон биёен биненда пеш тамоман ногуфтани материалш дурасветка дора ай дурасветка омадагия сиёҳшам ҳастай ина метавонен биёен бинен материал тинук нест дига хелай мо Луи Виттонои 180 сомон нишон дода будем у материал нест духтаро як бор бо омада хитон муқоиса куненда и дига чия тамоман мана фақат ки ушамам Луи Виттон навистагиай тамом мана фасони бад размеро ҳастай духтаро баъд иҷадоз бо двойкои хушрӯ омадагиай ушам нишон метием метавонен ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана ё чандиян кахш 350 сомон духтаро да ётон аста ма ира кӯдакиша шумода нишон дода будам кӯдаконаш 400 сомон буд ҳозир бинен барои калона омадай 350 сомон ранги ҳами буд кӯдаконашам мана турки мана материалош хушрӯ инаи қисм вишивкаяй диден сангчай сангчаяй мелки сангай хушрӯ задагиай сангаш мана ҳамаш сваровскиам пластмасӣ нестан сангошон духтаро двойка қафотарак бурен мана диден духтаро ба ҳазур тамошо кунен капишон доран расветкошам расветкои нағз ана ба тамошобино бори навинка двойкаи фасон нархаш 190 нархаш 190 сомон тамошобино материалаш хушрӯчая ира бинен чихе аҷоибак материалаш мешува ранги кожая мешуви чӣ намешава бамбуки кожая ҷояда мулоимакай марҳамат дута расветкаи фасон дора бо омада бинен хитон ана ба духтаро бори гуанжоу ҳастай ана инаму двойко ҳамроҳи юбкошон нархшон 450 450 сомон спорт стилай духтарако бо биёен бинен материалаш двухниткаяй бо метонанд ки омада ай пеш хитон бинен касе имконияти омадан дора агар хоҳен мебаранд ай пеш бинен мана агар омада натонен хулоса хушрӯча имрӯз духтаро беҳтарин двойкора овардагиай гулноза барои шумо ира бинен охи чихе фасон бо модели новинка нархаш чандай 300 сомонай двойка бо арзон мешава ина бинен капишондор сангчадор брюкатиай двойка брюкошон бошад полоска доранд по цвети кофтаҳош иш надоштай ишам дора ҳардушам баъд манжет доранд
хулоса то размери 56 размер ҳастай ай 44 ба ҳазур биёен бибинен ай пеш духтаро касе ки омада метона касе наметона марҳамат нависенша Гулноза худаш доставка мекуна ина двойка бо духтаро касе ки бо скромни мехоҳад бенигин бе ҳичи мехоҳад натони марҳамат инаи вариантам барои шумо овардиянд бинен чихе фикри шуморо мекунад Гулноза нигоҳ кунани материалша чихе хушрӯай нархш чандай 400 сомон ай нархш ду расветка дора айвай бу дигар расветкоям будай тамошо бино ишам бине чихе цвети хушрӯ 400 сомон и бо ягон исусу мерава нархш бо арзон меша тамошо бино марҳамат инаи цветчам беҳад ранги хушрӯ ҳами 4 та рангай ҳамаш рангои фасонанд биёен бинед размерошам ҳастай размерои нағзакак доранд ана баъд инаи киртобо омада духтарако касе ки киртаи вечерни мепурсиданд марҳамат биёен инҷада ҳастай нархошон чандаира чанд 350 сомон бо арзон меша материалаш нағзакай мана ҳичи намешава мелки вилвет хеле мулоим шай мана биёен бинед иҷада кирта бисёр доранд абая доранд ҳамаи чӣ доранд иёша чанди кадаген ина ину распродажа шудаген 250 сомонӣ ина диден духтарако на модело фасон ана баъд ӯ ҳастай 250 сомонӣ мана ин фасон ҳастай 250 сомонӣ хулоса курта бисёр дора абаяҳо ҳастай ина баъд курта барои умра духтаро иқа хушрӯана чанда нархш паплини белмандо катия овда намедроя 350 сомон духтаро нархш духчам хушрӯа аҷоибот кушотакай анаи цветчам аҷоиб хушрӯ мана ранги фасонак марҳамат касоне ки нияти хуб кати мисол рафтестиян ина бинен бо сафедаш ҳастай мана худованд ҳамада насиб куна мана бинен иш чанд сумай 300 сомон марҳамат инамудам ҳастай размер доранд биёен ҷои Гулноза бо бинен хитон ҷада бисёрай бо абаяҳои ҳархела доранд абаяҳошон ай чанд сум то чанд сумай ина инамуд абаяҳо ай 550 сомон то 700 сомон ай бо хайдида интихоб мекунен духтаро баъдан ана кирто расветка омадагиай касоне ки аз кирто пурсида буден марҳамат чанд та расветка омадагиай нархш чандай я бор хеле нишон метен 900 сомониян мана ино тозаҳош дубай қафотар меден тоза бори дубай ай пеш рангош беҳад рангои хушрӯанд ана баъд бо кадома ина хеле дубайски киртоз распродажа шудагиай на 750 сомонӣ ина иноям 750 сомонӣ ишам хушрӯа аз ин бо расветка доранд бардовиш аста мана бардовиш астай 750 сомонӣ бо биёен тамошо бино хитонай пеш бинен умедворам маъқултон мешава баъд ина иҷада ҳози плаша я ичияй ина бори хитой тахалат ин нархш чандай 400 сомон иша бинен чихушуча биз рукавка касе мепурси духтарако акция кати рафтестай нархошон 350 сомонӣ марҳамат метавонен интихоб кунен а ӯ ғавсиш чи ина кожниш 350 иш чи ана инш боша 450 иш бо ғавса ина чус дора дарунуш хулоса тамошобинони азиз ҳозир бо калтачаша нишон метиҳем ва баъдан навора ҷамъбаст мекунем и чандай 300 сомон ина калтачаш бо арзон мешава навори имрӯза духтаро аз бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 118 магазин бо духтаро метавонен биёен ай пеш бо борошона бинен беҳад либосакҳои фасон доранд боқӣ саломат бошен хайр